оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи Тоҷикистон дар пайи як санҷиш дар чанд шаҳру навоҳии кишвар маълум намудааст, ки ҳазорҳо нафар, ки ҳолати маъюбиашон тасдиқ нашудааст, нафақаи маъюбӣ мегирифтанд. Дилмурод Давлатзода, директори Оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа, рӯзи 23 июл зимни як нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт, дар нимсолаи аввали соли равон аз 148663 нафар шумораи умумии нафақагирони маъюб 88000-ашро барои дақиқ намудани ҳолати маъюбӣ мавриди ташхиси такрорӣ қарор гирифтанд. ба гуфтаи оқои Давлатзода, дар натиҷаи ин санҷиш 18594 нафар, ки аз нафақаи маъюбӣ бархурдор буданд, ҳолати маъюбиашон тасдиқи худро наёфт ва нафақаашон қатъ карда шуд. раиси Оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа таъкид намуд, ки шумораи умумии нафақагирон дар Тоҷикистон 699236 нафарро ташкил медиҳад ва андозаи миёнаи нафақа дар кишвар ба 315 сомонию 30 дирам баробар аст. коршиносон бар ин назаранд, ки ҳукумати Тоҷикистон дар пур кардани сабади буҷаи кишвар ранҷ мебарад. бинобар ихтисори шумори нафақахӯрон низ яке аз кӯшишҳои ҷуброни мушкилиҳои буҷаи ин кишвар аст. ин аст, ки дархости ҳазорҳо маъюбон барои гирифтани нафақа беҷавоб монда, баръакс шумори маъюбони аз нафақа маҳрум шуда меафзояд.